Азиз, бубине, ки модарҳо чӣ сӯзиш доранд. Модаре 5 сол ё 6 сол мега фарзандша надид. Аз ғами фарзанд, аз доғи фарзанд, аз фироқи фарзанд дардуманд шуд, ба ҷогаи беморӣ афтод. Доим ба фарзандаш мега ба телефон суҳбат мекард, доим суҳбат мекард: «Фарзандом, писарам, биё, ман аз ту чизе талаб надорам, на пулу даман дар корай, на молу даман дар корай, на дорандагӣ, ҳеҷ чиз аз ту даман дар кор нест, фақат тура мехоҳам». И фарзанд мега доим ваъда медод, мегу: «Модарҷон, миём, ба наздикӣ миём», фақат ваъда медод. Модар ба ҳолате афтод, ки бемориш хеле сахт шуд, хеле бо бемориш, яъне ба ҷогаи марг афтод. Фарёд кард фарзандша, гуфт: «Ба бачама занг бизан, охирин ҷумлаҳо мақатиш суҳбат кунам». Занг зад ин модар, ба фарзандаш суҳбат кард, гуфт: «Фарзандам, — гуфт, — хеле ҳолати ман вазнин аст, аз умри ман шояд ки як рӯз ё 2 рӯзи дига монда бошад. Ман ҳолат ма хуб медонам, хеле ҳолатам сахт аст. Агар фардо омадӣ, мана дарёв мекунӣ мебинӣ. Агар наомадӣ, бачам, дидоро дар қиёмат, дар ин дунё дига мана дида наметонӣ». И фарзанд мисли доима ҳар вақта фиреб кард, гуфт: «Очаҷон, — гуфт, — пага меём, пага, — гуфт, — саҳар да самолёт мепарам, саҳар да Душанбе мешам, шояд ба соати 12 то 1 дар назди шумо шад». Ин модар фардо шуд, мега ҷонаш месӯза, гоҳе бехуд мешава ва вақте ба худ меояд, дар ҳол мепурса, мега: «Фарзандам расид? Оё бачам расид? Бачам омад?» Соат вақт рафтаи сода аст, соат 10, 11, 12 шудааст. Фақат вақте ба худ меояд, чизе намепурсад, мега: «Фарзандам расид?» Соат ба 1 расид, мега дар назди ин модар духтари калониш нишаста буд. Духтарша фарёд кард, садош оҳиста оҳиста мебаромад, дигар қуввате намонда буд, ки баланд гап занад. «Духтарам, — гуфт, — наздиктар биё». Гуфт: «Чӣ мегӯй, очаҷон?» Гуфт: «Охирин орзуе, ки ман аз фарзандам доштам, ин орзуи мана ту ба ҷо меёрӣ. Духтарам, — гуфт, — вақте ки додарот аз дар хона даромад, яъне ки расид, ӯра бухез, да оғӯшут бигӣ, да оғӯш бигӣ ӯ аз пешониш бӯса кун, аз пешониш бӯса куну ва барош бугӯ, ки ин охирин орзуи модарат буд. Барош бугӯ, ки модарат мехост, ки охирин бор тура да оғӯш бигираву аз пешонит бӯса куна». Мега модар чиза гуфт, чашмҳоро пӯшиду дигар чашмҳоро накушод. Баъд аз ин ҷона ба ҷонон супорид. Модара бубин, бародари азиз, чӣ сӯзиш дорад, чӣ орзу дорад. Ту бар ин фарзанди беҳиммату ноҷавонмарда, ту бар ин фарзанди ноодама мехоҳад оғӯшаш бигирад, мехоҳад аз пешонии ту бӯса кунад, аммо ту ҷавони бесаводу ҷоҳил ба сӯи модар фарёд мекунӣ, модара гирён мекунӣ, ашки модара мерезонӣ. Модар хуб аз рӯи ту ранҷи азоб кашидааст, барои таваллуди ту хеле ранҷе кашид, ба марг даст ба гиребон шуда буд, наҷосатҳои тура ба дастҳои зебову нозукаш мешушту покиза мекард. Ай аблаҳ, ба сӯш бо фарёд мекунӣ, бо гирёнаш мекунӣ. Шабе ки тура хоб намебуд, ӯ хоб надошт, то саҳара тура алла мегуфт, то саҳара ҳамроҳии ту бедор буд. Вақте аз хоб мехестӣ, худаш намехӯрду аввал тура мехӯронид, худаш бор намекарду тура мепӯшонид, ки мабодо хунук нахӯрӣ. Ия хуб будон, ай ҷавон, ай шахсияте, ки ба сӯи модар фарёд мекунӣ, ай шахсияте, ки қадри модарро намедонӣ, ҳаққи модарро адо намекунӣ. Модар хеле бузургвор аст. Пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадиси муборакшон мефармоянд, ки رغم أنفه ثم رغم أنفه ثم رغم أنفه. تن خاک در بینی شخصیت باد. مردم ما هم یک دعا دارند، مادرها میگن خاک در دهنت یا اینکه خاک در سرت میگن. پیغمبر بزرگوار میگه خاک در بینی شخصیت باد. خاک در بینی شخصیت باد، خاک در بینی شخصیت باد. اهل اصحاب اونجا حاضر بودن، پرسیدن، گفتن من یا رسول الله، یا رسول الله، شما کی را در نظر داره؟ خاک در سر و بدن و در بینی کدام شخصیت؟ پیغمبر بزرگوار گفتن من ادرک والدی عند الکبر احدهما او کلاهما فلم یدخل الجنه. تن خاک در سر شخصیتی که، خاک در بینی شخصیتی که پدر و مادر یا اینکه یک کدامی از اونها را زنده در حیات میابه، خدمت اونها را نمیکنه، دعای اونها را نمیگیره، اونها را از خودش راضی نمیگردانه. خاک در سر و بدن شخص امو جوانه که پدر و مادر آزار میدیه، پدر و مادر خفه میکنه، پدر و مادر غمگین میگردانه. آهی پدر و مادر، والله قسم برادر عزیز، حیاتی ترا میسوزانه، حیاتی ترا تلخ میگردانه. اون آهی که اون مادر داره ترا به بدبختی میرسانه. عزیزای خدا، حکایت میکنن که یک شخصیت عابده بود که کاری دائمش عبادت کردن بود. روز در اون محراب عبادت در سکوت، شاید در درون نماز بود، مشغول ذکر و عبادتش بود. ناگاه میگه مادرش فریاد کرد، نام شکیری فریاد کرد، فریاد کرد. این شخصیت در شاید در نماز بود مشغول، جواب گردانده نتانست. مادر دوباره فریاد کرد، سه باره فریاد کرد. این شخصیت جواب گردانده نتانست. مادر بسیار ناراحت شد. او پروردگارا، این فرزند من وقتی که طفل بود، آواز گریش وقتی بلند میشد، من در نزدش حاضر میشدم. ببین که امروز کلان شده است، من فریادش میکنم جوابم نمیگردانه. ای پروردگار، در این حیاتی من، در زندگیم، فرزند من در یک بلای مبتلا کن تا اینکه من به چشمای سرم ببینم. این فرزنده که گوش نمیکنه، اگر شده عبادت هم باشه، پروردگارا در یک بلا مبتلاش کن. میگه دور زمان یک زن زنا کرده بود، از زنا تولد کرد. وقتی اونم محاکمه کردن، حکم برآوردن برای حد زدن و دور زدن، از او پرسیدن، گفتن ای زن، به تو کی زنا کرده است؟ کی رسیده است؟ این زن میگه دو گرفت، نزد این شیخ آمد و خوچه در بالای این شیخ انداخت. گفت این شیخ به من زنا کرده است، این شیخ گفت به من رسیده است. حکم کرد حاکم، گفت شیخ بیاره. شیخ بردن، گفتن شیخ، ما تو را انسانی خوب میدانستیم، تو به این زن رسیده ای؟ گفت والله قسم من به این زن نرسیدم. گفتن تو گناهگار هستی. گفت من گناهگار هستم، اما گناهی من زنا کردن نیست. گفتن گناهی تو چی است؟ گفت گناهی من، گفت، نافرمان برداری مادر است. مادر من دعا کرد که در بلای مبتلا شم. این دعای مادر است که من در این بی آبروگی مبتلا کرده است. نباشه گفت من زنا نکردم. گفتن تو شاهد بیار، شاهد نداری. شخصیت گفت من اجازت بده شاهد میام. گفتن کودکی که نو تولد شده است اونو بیاره. کودک آوردن. شیخ میگه دست در بالای شکم کودک باد و ای طفل پاکیزه، تو گناه نداری. اون شخصیت هایی که زنا کردن اونها گناهگار هستند. تو را به حق همون خدای قسم که خلقت کرده است، بگو که پدری تو کی هست؟ میگه طفل در صحبت در آمد، در سخنگویی در آمد، گفت پدری من این بیچاره نیست. گفت این شیخ گفت از روی بددعایی مادرش در این بلا مبتلا شده است. شیخ باید حد میزدن، دره میزدن، باید میکشتنش برای این تهمت، اما به حکم خداوند کودک در صحبت در آمد، گفت این شیخ از روی بددعایی مادر در بلا گرفتار شده است. پدری من گفت فلانی چوپان است. اینا رهاش کنه، بگذارش، گفت این نیست. ببینه دعای مادر فرزند در هر بلای مبتلا میکنه. برادران عزیز، دعای مادر فرزند خار میکنه، حیات تلخ میگردانه. و همین خاطر ما و شما برادران عزیز بزرگوار نسبت به این بزرگوارها خیلی هوشیار باشیم. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم میفرمایند رضا الله فی رضا الوالدین و سخط الله فی سخطهما. رضاگی الله در راضیگی پدر و مادر. برادران عزیز، Қаҳру ғазаби Аллоҳ, норозигии Аллоҳ, яъне дар норозигӣ ва қаҳру ғазаби падару модар.